мардум нашунидам нагӯед, нафаҳмидам бо нагӯед. Сиёлафа диден? И бегаҳ рӯзи иними 17 бегаҳш дар қуртобхонаи Исмоил Оливанаҳо. Кадоме ки дар шаҳри Санкт-Петербург орзуи хӯрдани хӯроки очагии сиёлафай марҳамат кинем биёин. Ҳам сиёлаф, ҳам модел яҷоя ина инҷа. Оли дегад ана бринша дохтум насиб кардагӣ бошол ҷӯшида сай сиёлафа реза мекунем медозем то бегара иншаалло омода мешав. Декем ногуфта намонем ки ҳамин як рӯза иними бега, иними рӯз 17 иними бега касе успед кард омад хӯрд. Баъдан бо хафа наше наге ки сармазадме бо наге ки Исмоил мо да намондӣ. ана Исмоил мо дер кардем ягон коса мо дамони хелӣ намеша бародаро. ин холис ай барои Аллоҳ мекунем, тақсим мекунем шуд мардуми ғариб баъзеҳошон Тоҷикистон чанд сол шуд рафтагӣ месай. Як косарам боша чашан авқоти баҳории тоҷикира. Ин сиёлафа худум ай Тоҷикистон оварабдум. Амма то на интизор моли навори пурраш тарзи омода кардани сиёлафи отагӣ мебурояд дар интернет. Тамошо кунед. Худум тайёрш мекунам. ай ҳамин то юша нишонтон метем ки чӣ хел оливара омода мекунанд. Сиёлафа яъне чӣ хел омода мекунанд таоми миллӣ, таоми баҳории тоҷикии худмонанд.